салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба кулли мардуми мусалмон. Иншаллоҳ ки соз ҳастен, хуб ҳастен. Аллоҳи меҳрубон ҳамавақт нигаҳбонтон боша. Ман боварӣ дорам ки видеои маро бисёртар ай муҳоҷирӣ тамошо мекунем. Бародарои азиз, апаву хоҳаро, модарои азиз, медонам ки бисёртар дар тамоми давлатҳои рӯи дунё дар муҳоҷирӣ ҳастен, тамошо мекунем. Аллоҳ ҳамавақт муваффақтон гардона. Бародарои азиз, сари масъала мерем. Видеои ман барои блогерое ки имрӯз номи миллата тоҷика шарманда кардаистанд. Иш ба иш ответ, иш ба иш фалон чиз. Хулоси гап, ин видеои ман имина барои ҳамин 4-5 блогере ки имрӯз ҳатто дар номуси якдигараш расида, ба зану фарзанди якдигараш расидаистае ки имрӯз публично хеста ман зани тура фалон мекунам, ман миём хонаи ту модари тура фалон мекунам, падари тура фалон мекунам, духтари тура фалон мекунам. Хулоси гап, ба ҳамин мисолҳо гапҳо имрӯз блогерои тоҷик миллати тоҷика шарманда кардаистанд. бовар мекунем 5 моҳшид ай пиши ин ҳами блогеро ма ами ютуби тоҷик биромада рафтам ки камтара кам боша, оромӣ шава, баъдан бо бар бигардем, бо ягон видеои хуб пешниҳод кунем. Не ки 5 моҳ меша фақат медрой фалони дар фалони ҳаромхӯра, фалони дар фалони фалон чиз, фалони субҳаналлоҳ, ту хитон киен тай хитона бикован, тай хитона бикован. Я муср аввал хитонен, дигарон не, аввали ҳам муср хитонен. Чем як каса гап мезани, аввал телефонда нигоҳ карди, аввал хида дар ҳамон экран нигоҳ карди, ти хидат ки я одам дигара гап мезани. Субҳаналлоҳ, мехиден якдигарта пас мезанен, зани якдигарта, духтари якдигарта, модари якдигарта мегирен, фалон мекунен. Айб нест. Кунанги номуси тоҷикитон имрӯзе блогерои тоҷик бори бисёр мегӯянд ки ном нагирифтӣ, намёк метӣ. Имина ман номтона мегирам. Ин ҳами видеои ман имина дахл дора ба Бобоҷон 88, ба бобои Лангари, ба Идибек, ба Эсем Шарипов, ба Холихов Рамазон, ба Исохов Аюба. Инам кия тайгашон нав бо хай пасар кардааст. Нанги номус нест ушдам. Нанги номус кунене камтара кам боша. Субҳаналлоҳ, ҳамин любоят номри любойта дори. Ҳамин любоят номри любойта дори. Занг за паси экран ҳал кунен. Субҳаналлоҳ, барои хайб шида имрӯз занитон и якдигар мехезим, аз зани тура фалон кардагим, иш ма духтари тура фалон кардагим, модари тура фалон кардагим. Ай ба нанги номустон гузошт. Блогерои тоҷик баъзет ку даюс шидагин, аллоҳ шоҳида, даюс шидагин. бовар ки зантонам, бовар ки духтарам фалон кунам мегин, камтара кам боша, нанги номус кунед. бовар ки Тоҷикистонам рафтам, ай пишти шумо гап шнидам, ҳаҷам рафтам, хонаи худоам рафтам, тоҷикое ки меқапанд мега чи шармандагария. ҳамин рӯз Дубай дам ҳастам, Дубай дам кадом тоҷике меқапанд мега чи шармандагария. Аллоҳ ай сари худам сар кардагӣ, агар лоиқи ҳидоят бошем, тамоми мо мардуми мусалмона бандаҳои гунаҳкорда, я Аллоҳи меҳрубон ҳидоятмон намо. ҳамин хакфтагинам блогерои тоҷик, Аллоҳ ҳидоятон кунад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.